шунидан дар шаб хуш аст. акнун ҳар шоб барномаи шабнавард бо дилшодӣ раҳматулло пешниҳоди шумо мешавад. шабнавард фонусе барои ҳоли хуби ҳам. баъди борон ҳамагӣ як чиз кофӣ аст: қаҳваи гарм ва мавҷи дӯстдоштанӣ. паки шодӣ ба хондани шунавандаҳои ҳамешагӣ радиои имрӯз. умедворам ҳолатон хуб аст ва зиндагии хубу хуш доред. барномаи шабнавард аст ки чун ҳамешагӣ аз соати 19 то 21 пешниҳоди шумо мешавад ки муҷриаш дилшодӣ раҳматулло аст. умедворам ки метавонем ки имшаба аз дигар шабҳо беҳтару хубтар гузаронем ва барои ин бояд шумо ҳамагӣ фаъол бошед ва чикор кунед? бо рақами 44 647 тамос бигиред, берун аз эфир суруд дархост кунед ва дар эфири мустақим дар бахшое ки хеле бахшои аҷибу ғариб ҳастанд иштирок кунед. ҳам ҳоли худатонро хуб кунед ва ҳам ҳоли шунавандаҳоро. чун ҳамеша ки аввалтар аз ҳама дар оғози барнома суруд мешунавем ва баъдан бармегардем барои пешниҳоди бахшҳо ки умедворам шумо аллакай аксарияташро медонед ё ки дар умум ҳамашро. ба ман хеле хурсандам аз ин. рафтем суруд мешунавем. بودم سرگرم دو چشم یار بودم شب به خدا خمار بودم سرگرم دو چشم یار بودم شب به خدا خمار بودم سرگرم دو چشم یار بودم شب به خدا